абулмуҳаммад муслиҳиддин ибни абдуллоҳ саъдии шерозӣ 1184-1292. шайх муслиҳиддин саъдии шерозӣ яке аз номдортарин ва забардасттарин шоирони порсигӯ ва орифони асри 13 тоҷику форс мебошад. ӯ соли 1184 дар шаҳри Шероз дар оилаи тоҷик ба дунё омада дар айёми кӯдакӣ аз падар ятим мондааст. муҳити фарҳангӣ ва илмии замонаш аз овони ҷавонӣ ӯро ба омӯзиши илм ҷалб кард. дар ҷавонӣ ба Бағдод рафта дар мадрасаи низомия таҳсили илм намудааст. пас аз хатми таҳсил Саъдӣ ба ҷаҳонгардӣ машғул мешавад. ба Эрон, Арабистон, Осиёи Хурд, Миср, Шом, Хӯросон, Мавороунаҳр ва дигар сарзаминҳо сафар кардааст. ин сафарҳо ҷаҳонбинии ӯро васеъ намуда, дар ташаккули афкор ва осораш нақши муҳим бозидаанд. аз ҷумлаи машҳуртарин асарҳои Саъдӣ китоби Бӯстон мебошад, ки соли 1257 таълиф шудааст. ин асар ба шакли шеърӣ навишта шуда масъалаҳои ахлоқӣ, инсондӯстӣ, адолат ва тарбияи инсонро дар бар мегирад. асарҳои дигари машҳури ӯ Гулистон аст, ки соли 1258 таълиф гардида аз ҳикояҳои пандомӯз ва андарсҳои ҳокимона иборат мебошад. забони асар сода, равон ва пурмазмун аст. Саъдӣ дар осораш инсондӯстӣ ва ваҳдати башариятро тарғиб мекунад. аз осори шоир куллиёте боқӣ мондааст, ки дар шакли маснавӣ, ғазал, таркиббанд, қисса, рубоӣ эҷод шудаанд. байти машҳури ӯ бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш зи як гавҳаранд. аҳамияти дӯстӣ, ҳамгироӣ ва баробарии инсонҳоро таъкид менамояд. осори Саъдии Шерозӣ то имрӯз арзиши баланд дошта, мардумро ба некӣ, адолат ва инсонпарварӣ раҳнамоӣ мекунад. дар миёнсолӣ Саъдӣ ба Шероз бармегардад ва дар синни 108 солагӣ аз олам чашм мепӯшад. ӯро дар гулгашти мусаллои Шероз ба хок месупоранд ва мақбараи ӯ яке аз мавзеъҳои маъруфи фарҳангӣ ва таърихӣ ба шумор меравад, ки зиёратгоҳи Пиру Барност.